Салом алейкум бародаро. Хелен созен. Имрӯз як наворча мекунем. Так, павлониё ниҳоло кам мондесанд, фақат ҳамин пеши хона мондагиянд, дигар тарафо тамом кардем. Мақсади имсол бисёри баъдам видео накардем, ҳисоби ки мақсад талабот бисёр буд, шарт набуд барои реклама. ҳозир камтар мондагия, камтар ҳаминҷа пеши хона мондагия. Касе ки дар кор боша, адресомон Панҷакент, шаҳри Панҷакент. Так, нарху наво ай 10 сомон сар мешавад то 20 сомон. Кӯчатои 10 сомам дорем то 20 сома кӯчато ҳастад. қадшон 4 метр, 3 метр, 3 метр, 1 метр. Ама хеле кӯчато ҳастанд. Инҷада мондагиянд фақат Шантон ва FT, ду намуд сорт мондагиянд. М1 барои гул мақсад нест, фақат барои тахта, барои чӯб ҳаст бародаро. Касе ки дар кор бошад, пожалуйста, WhatsApp ва мемонем, занг занен, количество ва адреса фаҳмонен, то 10 сома омадагиша бурда мерасонем. Яке хатон омаданӣ шавен, пожалуйста мебинед кӯчатои 1 сола, 2 сола, 3 сола тамошо мекунен, выбор мекунен, мегирем, мерем.